доруҳои табобатӣ аз ширкати шифофармо барои шумо. Эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард, доруҳои табиӣ барои фарбеҳ ва хароб кардан, доруҳо барои дарди миён ва нест кардани варамиҳо, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин ҳиҷома кардан. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. рақамҳо дар рӯи экран. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро та охирша тамошо кунен ва дар видео лайк мондана фаромӯш накунен. Як хабари нав баҳри шумо пешниҳод мекунам ва комментарияҳоро хонда ба саволотон ҷавоб мегардонам. Инчунин ба ҳаматон як чиза тавсия метиҳам. касое ки дар Федератсияи Россия қарор дорен дар шаҳри Москва ва мехоҳем ки такси кор кунен, ба шумо таксопарки Шера тавсия метиҳам. ин ҳами рақамҳода дар WhatsApp-аш бинависонен ё ки прямой занг бизанен, аз номи юристиҷаи гап занен, шуморо ба ҷои кор таъмин мекуна. яъне ки касе ки мехоҳад такси кор куна, муроҷиат кунен, мошинтон метиҳан ва инчунин касоне ки мехоҳанд мошин кредит бигиранд, такси кор кунанд, шуморо метавонен ки муроҷиат кунен, кори шуморо буд мекуна. ва ногуфта намона ки шумо агар черезами таксопарки Шер мошин кредит бигирен, суғуртаи АСАГО пул намеспорен, ройгон мебошад. ба ҳамин хотир касое ки ҳозир бекорен, метавонен ки дар ин ҳами рақамҳои WhatsApp бинависонен, шумо да ҳам мошин метиҳанд ва ҳам ҷои кор мекунӣ, пул меёбӣ. тамом. хеле ки мо гуфта будем, роҳи оҳан миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия кушода мешавад ва хушбахтона аллакай кушода шуд. роҳи оҳан миёни Тоҷикистон Русия боз шуд. аввалин қатора аз Кӯлоб сафар кард. яъне ки рӯзи 16 август тақрибан соати 12 шаб аввалин қатора аз шаҳри Кӯлоби ҷумҳурии Тоҷикистон ба Волгогради Федератсияи Россия сафар намуд ки рӯзи ҷумъа ба Волгоград мераса аллакай. анно гуфта намона ки нархи билет бо тариқи роҳи оҳан ба Федератсияи Россия 1400 сомон то 1500 сомона дар бар мегирад. инчунин дар рӯзҳои 27 август ва 7 сентябр ду қатораи дигар аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳри Хуҷанд ба Волгоград сафар мекунанд. ба ҳамин хотир метавонед ки пешакӣ билетҳои худтона харидорӣ кунен ва бо тариқи роҳи оҳан ба Федератсияи Россия сафар кунен. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Саид Алиев нависондай: ака илтимос ҷавоб те ҳами саволумда. ман и совершеннолетним, 17 солаям ака. 1 декабр 18 медром. нав медром, метавонам патент када, илтимос ҷавоб тен акаҷон. агар ҳозир дар назар дошта бошӣ, патент гирифта наметавонӣ, чунки қонунгузории Федератсияи Россия барои кор ва фаъолият кардан ва барои гирифтани патент аз 18 солагӣ иҷозат додагӣ. Одинашон нависондай: салом ака, ман диш штраф дорам, супоридам, граница гузарам, бо биём яке бо бра ягон чиз штраф кунам, бо депорт мешам ё ки не. зиёда аз 3 административни правонарушения кишид, баъдан метавонанд ки депорт кунанд. ислом нависондай: салом алейкум ака, ман Тоҷикистон 3 моҳ буд шидестай. ман граница бигзарам ё регистратсияра продлит бикунам, патент надорам. регистратсията метавонӣ ки продлит кунӣ агар ки мигратсиони картаи гости набоша ва работа нависондагӣ боша. вале работа ки боша, бояд ҳатман патент ҳам дошта бошӣ. баҳриддин нависондай: салом алейкум ака, ҳами права ҳозир ай чанд сола боло, ина паспорт ай 16 солагӣ ай меша 17 права биспора намешава. права гирифтан дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз синни 18 солагӣ муқаррар шидагӣ. мақсад нависондай: салом алейкум акаи Сорбон Сафаров, чӣ хел бифаҳмем ки агар ному фамилияра алиш кунӣ, биқапанд диюнбора депорт кунанд, чанд сола мекарда бошанд. дар ҳолате ки ту ному фамилията иваз мекунӣ ва тара дастгир мекунанд, метавонанд ки 400 000 рубл штрафат кунанд ва боз метавонанд ки ё 10 сола ё ки 7 сола ё ки як умра депортатсият кунанд. ҳамин вариантҳои гуфтагии ма якташ. хоҷаев нависондай: салом алейкум акаи Сорбон, агар гражданини Россия бошӣ, дар Тоҷикистон хизмат мебаранд, илтимос ответе ака. агар ки танҳо аз Федератсияи Россия бошӣ, дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмат намебаранд, вале агар двойной гражданство бошиву дар Россия хизмат кардагӣ набошӣ, метавонанд ки дар Тоҷикистон баранд. агар дар Тоҷикистон хизмат кунӣ, дар Россия намебаранд, даъват намекунанд. мурод Рӯзиев нависондай: ассалому алейкум ака, занам 3 моҳ шид гражданство супоридагиай. мо 3 кӯдак дорем, гражданинем. кадом сайт қатъи фаҳмида мешава паспорт тайёрай? рости гап сайтоша намедонам ака. Асадов нависондай: салом ака, ман патент надорам, ду бор регистратсия кардам, бо метавонам регистратсия карда? бале бародар азиз, регистратсия карда метавонӣ, вале ки мигратсиони картаи гости набоша, агар работа нависондагӣ боша, метавонанд ки дар ин ҳолат тара дастгир кунанд, мисол штрафат кунанд ё ки депортат кунанд. чунки дар мигратсиони карта агар шумо работа нависондагӣ бошен,
кор мекунен ё ки намекунен, патент доштани шумо ҳатмӣ мебошад.